Духтар дорем, фарзанд дорем, модар дорем, келин дорем, янга дорем. Хуб, хоҳаракои азиз, вақте ки аруса мебиёре хонатон ё ки аруса бояд гусел куне, ё ки дар ҳолати латаш меге, мо ака ғармиё чӣ бигӯм, ака миллатпарастӣ наша, аммо вақти лата меёран аруса, рақсу бозӣ мекуне, съёмка намоне бикунанд, чун барое ки замон замони фасоди Инстаграму Ютуби паданалат шудай. Баъд баъзе паданалатҳои бесоҳиби, бехоҳари, валадзинои очапаридагӣ шудай, агар гурубан шава, ки ва ё тоҷик нестанд, мегиранд, съёмка менан барои просмотри лаънатӣ, ки хиёл менан суметия, дар Тиктоку Инстаграм мепартоян. Хоҳаракои азиза, албатта, вай туи хоҳарша, янгаша, ҳамсояша хирсанд, чӣ хелай духтарако хирсанду шодӣ мекунанд, рақсу бозӣ мекунанд. Шояд ҳам арӯсам баъзе маҳал туи чӣ мекард, ҳам туи рақс кунад, албатта. Баъд и очазоидагиё, бадбахто мегиранд, мепартоянд. Аллоҳ лаънатон кунанд. Аслан мо мусалмони, миллатпарастӣ наша, тоҷик.